Ассалому алейкум дӯстон. Инак хушхабар баромад дар сайти Бонки Эсхата ки акнун имкон доред картаҳои Бонки Россияро бе комиссия, яъне ройгон пур карда бошед. Барои ин ҳоло ба барномаи Эсхата онлайн ворид мешавем ва ман барои шумо қадам ба қадам нишон медиҳам чӣ хел ин корро тез ба анҷом расонидан мумкин. Дӯстон, албатта ссилкаи ин хабарро ман дар комментарий мегузорам. Метавонед шахсан ба сайт дароед ва рост будани ин маълумотро онҷо санҷида бошед. Албатта рафтем дӯстон. инак дӯстон, агар хоҳед ки ба Россия, яъне аз Тоҷикистон ба Россия маблағ интиқол кунед, метавонед тариқи барномаи Эсхата онлайн ин корро кунед ва метавонед ба картаҳои бонкҳои Россия ин корро кунед, яъне интиқол диҳед. Барои ин аз барномаи Эсхата онлайн ворид мешавем ба платежи и переводы. хуб, аз ин номгӯйҳо интихоб мекунем на карту. хуб, инҷо картаҳо мебарояд, яъне картаҳои Бонки Эсхата, картҳои дигар бонкҳо, яъне Милли Виза, ва дар қисми зарубеж ба мо лозим аст переводы на карты РФ, яъне аҷоибиш ин аст ки бе комиссия, яъне комиссия надорад. Переводы на карты РФ пахш мекунем ва инҷо номери картаро аввал медарорем, бо диққат медарорем то маблағ хато наравад. то ҳадди имкон ҳаракат кунед, яъне хато наравад ва рақамро бо диққат дароред. Инҷо мо бояд он ному насабе ки дар рӯи карта аст ҳамонро дарорем. хуб, яъне ном, насаб, имя и фамилия бо ҳарфҳои лотинӣ. Яъне инҷо ворид мекунем. хуб, ворид мекунем. Ана акнун мо бояд инҷо дарорем маблағро бо, яъне маблағи русӣ. Барои мисол мо метавонем, чун ба поён нигоҳ кунем, агар от 500 до 100 тысяч рублей. Барои мисол мо инҷо медарорем 1000 рубл ва барнома мегӯяд ки балансро бинед. Агар картаи шумо, яъне тариқи ин барнома танҳо аз кортҳое ки маблағи сомонӣ дорад аҳамият медиҳед, яъне маблағи сомонӣ дошта кортҳо метавонанд ба Россия пул равон кунанд. хуб, яъне шумо бояд картаи сомонӣ дошта бошед. Картаи Бонки Эсхата бо сомонӣ. Картаи долларӣ намешавад. Инчунин ҳисоби Эсхата онлайн намешавад. Айни замон, яъне ҳозир ба имрӯза сана танҳо картаҳои сомонӣ, виза сомонӣ, корти миллӣ, агар аҳамият диҳем, ана инҷо корти миллӣ ҳам метавонем интихоб кунем. ҳатто шот дошта бошед, аз шот ё шоти озод ҳам равон карда метавонед, яъне депозити озод. Инак интихоб мекунем карта ва чун дидед дар поён продолжит ҳаст, шумо маблағро равона мекунед, яъне продолжит пахш мекунед, маблағ меравад. дӯстон, фақат ки бояд бо эҳтиёт бошед, бо эҳтиёт, яъне ному насаб ва дигар маълумотҳоро дуруст дароред. Инчунин онҳое ки барои мисол айни ҳол ба кортҳои Бонки Эсхата аз барномаи Сбер ва барномаи Тинькофф бо номери телефон равон карда мешавад. Онҳое ки мисол картаи Росбанк доранд, Газпромбанк доранд, Бонки Открытие доранд ва дигарҳо доранд, ки дар даруни он приложение
шумо ба эсхата равон карда наметавонед. Онҷо корти миллӣ ҳаст, яъне ба корти миллӣ хуб мешуд агар ҳамон карти бонкҳоро ба ғайри Сбер ва Тинькофф, яъне Сберу Тинькофф ҳам ба ин ҷо пайваст карда мешавад, лекин аз Сберу Тинькофф приложенияи худашон ҳам мешавад. Аммо Газпромбанк, Открытие, ВТБ бошад, шумо метавонед карти он банкҳоро ба ин ҷо ҳамроҳ кунед. дӯстон, агар хоҳед ки оиди привязкаи картаи дигар бонкҳо низ фаҳмидан хоҳед, албатта имкони видео мешавад вақте ин видеое ки ҳоло рафта истодааст 100 лайк мегирад. инак дӯстон, доим муваффақ ва саломат бошед. маблағҳои худро эҳтиёт кунед, ба дасти қаллобон нафароед. барори кор дӯстон.